سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروز خواستم من جیوای ویدیو کنم. مدیلکای نوه راستی که چند روز شد آمدگی بود. بسیار دخترها خواهش کردن، هم خودم کمتر دستم بند بود، برای همین ویدیو کنم نتونستم. مرحمت نگاه کنید. لباسکای دراز زکک спортивní ها، دوخ نیتکا туrecкий ها. материалаш нигоҳ кунед, духтош, чокош ҳамаш хушро рост кисе чоршаб модникра духтагӣ. размер А42 то 50 ҳаст. се расветкашай қадаш ягуда азону поён. мана материалаш апешчихел ҳамаш живой видео гирифтагӣ. хе сохту духташ мана азону чуқадар поёнан метани маникенанги размери 42 духтара. михел моделакои фасони хушрӯ тани модел ба чихел истодааст. нигоҳ кунед, азону поён михел чихел сурат ба ҳаст, яъне мо получат кардем боро ҳамаш ана михел рангу намуду сохту духташ анабин тани моделанда будагӣ. ана сеюм расветкаш михел бежави бенурак анамун мисли аввала. ин дуюмаш бошад, размеро 50 то 56 ҳаст. дуи дусар духтаро балшмерка ҷойбод, яъне хушрӯ скрон не тамоман и зоидкиш нест, узори фасонои зоидкиш не, ҳамаш скрон. як материалош двух нитка турецкий, пешакош замок, азону поён, як ваҷаб қариб азону поён. хе кушодаки нағз инҷо зону бошад. нигоҳ кунед чӣ қадар поён мебиёд, як ваҷаб изофатар мебиёд, бо қадди пасттар ба бо дарозтар мешавад. хе моделу фасону сохту духташ инаш аввала, яъне модели нишондодагӣ. мана спортивко материалаша апеш гирифтиям, чӣ хел намуду сохташ. ай спортивкои калономаем сиета расветкашай духтаро. мана бежави коричневи ба нур 50 то 56 размер ҳаст. наличи марҳамат ки ба кадом расветкаш, кадом намудаш маъқул шуд, скриншотгира номерои имо ватсаби ман ба равон кунед. ҳамаш инҳо размер ба размер мебиёд. камтар кушодакам гӯӣ мешавад, барои ки гирифтагиҳо почта дидан, ахоном да гирифтагиҳоям почта размерош размер ба дида камтар кушодаки қапида намисад, худашо пафта меистад тамба. намуду сохташ мана тани модел ба чихел истодагӣ. ана михел яъне михел цвет се намуд анаби тани моделанге мо яъне получаткаре гирифтем. ҳамаш анаби намуд сохт духт, яъне анамин буд. мана ай бо спортивкои нав қадар дароз, қадаш 90 сантиметр. анамин сохту духту намудаш ҷойбод материалош фасони хушрӯ. штанги ягонча намешадиҳо шту мепоштаги чиз кисадорак ва капшонка мана нигиношам иҳо намерезад. бисёриҳо мехоҳанд каротки бошад, бисёриҳо мехоҳанд дароз бошад. ҳама ҳар хел, яъне табашон марҳамат. касоне дароз бошад дароз, короткитар бошад короткитар. мана короткиам тамоман на он қадар коротки, қариб то зония. размеро боли экранба ҳа 42 до 50 размер ҳаст. нархаш 2000 рубли. тамоми шаҳр ба дастафкон мо ҳаст. мо дар шаҳри новосибирск зиндагӣ мекунем. тамоми шаҳрба яъне дастафка равон мекунем. анамин намуду сохташ яъне бо ҳаст. иҷбо куртачаҳои бо қадаш дароз ягуда духтаро ҷойбод фасони хушро духтагиҳоя. материалаш ҳам двух нитка турецкий 42 то 50. инаки ҳо размерош балшмерка будааст. метавонед як размери майдаша гиред. ман сразу видео ба мегӯям ки балшмерка ё размер ба размер, барои он ки як кас гирад хайку чени худаш равад бо нағз. касоне ки ба размератон намедонад метавонед ченакра равон кунед. ман ченкра мегӯям ки чихел чанд сантиметр гуҷош чихел ва ба ҳузур гирид харидорӣ кунед. одамое ки почтаи намедонад тариқи почта заказ кард намедонам, марҳамат номерои ман боли экрананда тариқи почта заказ кунем. ман барои шумо яъне мефаҳмонам ки чӣ тавр заказ мекунед. мана тани модел ба наки тани моделанге камтар рангаш дигатар. мана нигоҳ кунед анимо камтар коричневитар. инҷо ба ҳаст таҳмин бо
двойкаи турецкӣ материалаш инҳои маҷоибот фасондагӣ хушрӯи ростгап фурохта будам. Чанд бор духтаро пурсида буданд, наёфта будам. Бо мана шукри худо ёфтем ҳамин моделако аҷоибот кисаҳоша фасон духтагӣ сохташ намудаш замокча пешакош. инҳои ба 42 то 48 размера ҳаст. наличи 2000 рубли доставка тамоми шаҳрба ҳаст. духтарое ки занг мезанам мегӯянд апа ҳамин куртаи гирифта монед ё ман пага мегирам ё пагаи дига мегирам. мегӯянд рости гап ё пагаи дига аллакай ман фурохта шавам. гар бо баъди як ҳафта телефон мекунам мегӯянд не апа шумо ман курта гуфта мондам гирифта мондид намондид хай нестаст гуфтам қарошам биёд ки ман шумо бо гуфтагӣ будам. духтаро хай ман гирифта монда наметавонам ба муддати як ҳафта ё 5 рӯз 6 рӯз барои он ки размер ба харидор шавад ман сразу мефурӯшам. барои он ки харидор шавад фурӯшанда чизи ма фурӯшам мегӯяд. ҷиба ҳаст спортивкаи худаш духтаро бе яъне брюкош яъне ин не амха тоқа куртачи худаш 1000 рубли дар нашба начосаша гарма как такая куртка ба мепошед инҳо тоқа курта яъне видео ба аҳамиятид яъне чихе гуфсиям баъзеё мегӯянд ки ҷиба видео бос брюкашки пафтидозу бе брюк гуфтосед барои хай манекен ба пошондаам ман михел мана боз ҳаст инҷиба моделчаи фасони хушрӯи нам беҳад духтаро талаб карда будам. пешакош замокча наки замокош тамоман маълум не нигоҳ кунед замокча барои шир додан беҳад осон то охири кушода мешавад. замокча нархаш 2000 рубли 42 то 50 размер ҳаст. ҳамаш наличи духтаро наличи гуфта ҳамина мегӯяд ки бисёриҳо мегӯянд ки наличи гуфта дастатон бо пула метиҳад мегӯяд гуфта хел мегӯянд наличи гуфта мехоҳам мегӯяд ки масалан бор ки шумо махқул карид скриншот кара пафтид аввал пешакӣ пулаша мепартоид размертона мегӯед адрестон мегӯед ман баъд равон мекунам. ин хел нест ки ман боро равон кунам баъди палучат кардам боро пулаша фурсонед ин хелаш нест аст барои он ки хай ман дусе бор ҳамихел положениям ғалтидам ё ки пулаша наметиҳанд ё телефоншон набаштан хайку вай ҳаволаш ба худо ине ки наличи ҳамаш духтаро наличи гуфта амин ҳене ҷиҳата мегӯяд. мана синам 3 расветкаш буд куртачаомоя як намуд дига ана ҳамин расветка овардем 2200 ин ёнанги розивиш 2000 рубли ин расветка ана дута пешанда нишондодагӣ 2000 рубли наш инаш бошад коричневи 2200 духтаро қадаш 95 сантиметр 42 то 50 размеро ҳаст духтаро ки ба кадомиш махқул скриншоткаро партоид. тани моделанги наоборот духтаро танаш сафеду бо ҳаст инҷиба мана куртачао ду намуд инаш якумаш начосдор дуюмаш беначос дар наш начосша 2000 рубли қати брюкаш то 42 размера 42 то яъне 50 размера ҳаст. инаш бошад мана двухнитка турецкий беначос капшонка дора капшонкачош дуқавати хушрӯ духтагӣ инаш бошад дарунаш мана начосашай гармакаки яъне зимнӣ брюкошам на он қадар кушодак узки духтагӣ нархаш 2000 рубли тамоми шаҳрба яъне мо доставка равон мекунем. сохту духта намудаш ки ба кадомиш махқул скриншот кара номерои имо ватсаби манба яъне равон кунед. духтарои мана масалан 2000 бошад курта 1000 рубл залогиша пафта баъди 2-3 рӯз мегирифтагӣ бошед залогиша пафта монед ман ҳамон номери яъне размери куртатона гирифта монам ҳам ту барои гирифта монда наметавонам барои он ки ман тез мефурӯшам тез бори нав мегирам аллакай размер ба харидор шавад ман фурӯхтаам мегирам ки барои он ки хай фурӯшанда чизи ма фурӯшам мегӯяд барои ҳамин духтаро бехафагӣ масалан куртаи гирифта монед баъди як ҳафта телефон мекунед мегӯям ки фурӯхтагӣ гӯям қаратон кунад ки ман шумо бо гуфта будам охир шумо гуфта бошед як рӯз 2 рӯз ба мегӯед баъди як ҳафта ё баъди 10 рӯз телефон мекунед мегӯед ки амихел хай ман инҳои интимба гирифта монда наметавонам ин ҳар як амихел гуфтагиҳо гирифта монӣ ягонташ фурӯшба ростигам намерад барои ҳамин духтаро ҳамаш наличи анамин яъне анамин суханои ман буд дар бораи куртаи гирифта мондан. инҷиба ду намуд анамин куртаҳомон 42-44 размер мана азону поён дарозакак кушодакак пешаш замокаш кушода мешавад барои шир додан удобнее хел намуду сохташ бо инҷиба ҳаст спортивниҳои инҳоим дароз азону поён бокунед анча азону поён 42 то 50 размер ки размеро большимерка то 52 мешавад.
материалаш двухнитка инҳоям турецкий. инха замокча, манамха кисачош рабочий, кабуташ ранги яъне ҷинсбои, инаш бо рангош аҷибот фасоноки хушрӯ. Ки ба кадом светаш, кадом размер. Вақте ки смс менависед, сообщение скриншот мепартоед, сразу нависед ки фалон размер ё фалон ҳамун суртен партоед ҳамин размер гуфта якбора поёнаш банависед. Бо як дона ҳамин спартивкамо монд 48-50 ба дорем биёд. бо ана ҳамихел королевский велурому 42 то 50 ҳамихел вишивка ки навистагӣ диёр ҳамихел замокчаш кушода мешавад барои шир додан. ду парашпа ҳамихел замокчаш аст. ана қадаш аз ону поёнтар анами спортивниям дарозаки ки анча дарози хушрӯа ҳамихел моддачаш фасони хушрӯа дохта ки нигоҳ кунед капюшонкош чихел фасон дохтагӣ як дона анами размер мон. остинакош ҳамихел яъне кисача модне кисаоша кисаош рабочий ҳамихел намуду сохту духташ ҳамаш мана живой видео ҳамаша ахони худам мана видео кросиям чихел намуду сохту духтоша мана ҳамаша живой видео дидоси чихелаш маққул чихелаш не скриншот гира имо ватсаби ман ба равон кунед. фақат ки размера нависед ки фалон размер ёки телефон кунам гӯям ки новая куртатон ҳаст ми хай ростика инҷоба расветка бисёр ҳар як курта ман аку хай каламба сохранӣ намисад ки кадом размераша кадомиш не сурча мепартоед ҳамин размер гӯед. ман дидам гӯям ки ҳай нест ёки мгӯяд ки овай фалон ромол ҳайку аҳмон ҳайми барои ҳамин духтаро аввал скриншот партоед размера нависед иншалло ман мебинам бошад ҳатман равон мекунам. мана дунамон дига ҳамин яъне расветкамон 42-44 инҳоям фасоноки хушрӯа поинакои изораш бо фасони хушрӯа ҳамин ду дона 42-44 размер ман тани модел ба чихелак истодааст. тамоми шаҳрба ҳаст астафкамо куртаи дароз духтаро аз 50 то 60 ҳай размер инҷоба 52 нависем ки 50 то 60 размер ҳаст. михел коричневӣ фиолетовӣ нигоҳ кунед чихел глазокош хушрӯа нигинакош инҳош намерезад бамбукови материалаш кушодаки фасонаки хушрӯа дароз қадош марҳамат размерҳои калон поштагиҳо 50 то 60 размер ҳаст. бо инҷоба ҳаст ангоркучаам хел ду намуд коричневӣ кабуд 50 то 56 духтаро ином кушодаки фасони хушрӯа дохт ки материалаш шушта мепоштаги чизиҳо ё патнам бурорад ангорка материала аллакай ҳамаи мо медонем ки чихел материал дароз дака қадаш яку 45 дарозиш намин намуд духту сохташ мана нигоҳ кунед живой яъне видео кирам мана тани моделба яъне будаги ҳамин курте ки ман видео кирам хай духту намуду сохташ размерако ҳамаш кушодак меистад. ман ҳаракат мекунам ки размерҳои калон вай гирам хел размер бошиду камтар кушодак истад барои он ки бисёри одамои мо фақат хел кушодактар бошанд ки хай танба начасвад барои ҳамин бехавотир гирифтан гирид ҳамаш размеро кушодаки нағз ҳамаш размер ба размер агар маламерка бошад ман сразу худам мегӯям ки иҳо маламерка бояд як размер калон гирид ёки ман фурӯшам борума гуфта ҳамун размер не манам мехоҳам ки як кас гирад як кас пул ки мехарад мехоҳам ки як кас гираду хай пошаду раҳмат гӯяд не он ки хай гирад танг бурад бо хиҷолат шавад хай яку бисёриҳо хонашини занако хай шаврошон пул дод охир хай курта мегирам бо хай равад ки размерашон майда ёки хай калон бошад на он қадар душвор майда бошад хай боқӣ барои ҳамин ман ки чихел курта гирад аввал мегузарам мегӯям ки ин маламерка ёки балшимерка ёки худтон ченкро партоед ман чен кунам аллакай духтаро ки аман курта гирифтагӣ медонанд ман ҳама вақт ҳама ба ҳамин гапа такрор мекунам ки барои он ки манам мехоҳам ки бори ман равад ҳамун чени худошон шавад барои ҳамин духтаро метавонед худтона размеркара партоед. мана намихел бамбуко буд мана бо ин хел материалаш аҷоиб буд инҳоям ғафсакаки фасони хушрӯа 42 то 50 пешакошо хоҳед мебандед нахоҳед кушод мемонед пафтаги дарозак бисёри духтаракоям гуфтам мо дароз бошем марҳамат куртаҳои дарозак бо инҷоба ҳаст мана спортивниҳо
از 42 تا 50 نش خودش از آن یعنی بالاتر نش از آن پایینتر نش چاستار дарунаш сафедаш бе наш чост духтарон хас партилнича мана дохилаш бе наш чосашай ҷойбок фасонаки хушруа скромняк мана ки ба чихелаш маъқул мана номерои ман ба бемалол метавонед яъне занг занед ё скриншоткро партоед намин намуду сохташ бисёрҳо хай менависанд смс ё ки ҷавоб намедиҳ хай мегӯянд ё ки номерта монда ё ҷавоб намедиҳ хай рост гап мо шаҳри Москва санкт петербург дида 4 соат мо пештар масалан духтурое ки ҳастанд соати 11 ваҳо бошад ани мо 3 шаб мешавад 2 шаб мешавад хай занг мезананд смс бартон ҷавоб намедиҳ ё чуба ҷавоб намедиҳ ё ки чуба вай намкунӣ барои ҳамин мо адига шаҳрҳо дида 4 соат духтаро пештар соати мо Новосибирск 4 соат пеш адига шаҳрҳо дида барои ҳамин хай агар ҷавоб натиҳам бахшиш барои ин ки хай дери шаб ё ки рӯз бошад вақти саъдик вақти хай дегу тавоқ шавад хай камтар ҷавоб дода наметавонам барои ҳамин хай иншоалло ман накиз смс духтарои ягонаша беҷавоб намондиям иншоалло ҳама бо хушро пурра ҷавоб медиҳем хай мана тройкаи велюровӣ хай нигоҳ кунед глазокҳо чӣ қадр мустаҳками хушруа тройка инҳо нархаш 2000 рубли ин ки бардови светиши фурӯхта малакай чорни коричневӣ ҳаст 42 تا 50 размер ин бардови алакай ростига фурӯхтам анамин намуду расветкаҳош ки ба кадомиш маъқул бемалол мана пурсид саволотон бошад ҷиба ҳаст велюрчаҳо духтаро ҳама ҷойбот фасониги хушрӯ дохтаги қати яъне калабандакаш нигоҳ кунед чӣ қадр модела фасони хушрӯ материалош велюрои патдор велюрои тунукак не патиша нигоҳ кунед чӣ қадр баланди хушрӯ 42 تا 50 размер айне ки инҳо рости гап маламерка метавонед як размери калон гиред барои ин ки инҳо хай размераш камтар маламерка ҳамин буд яъне имрӯза видеои ман духтаро ки ба кадом намуд кадом свет кадом размер маъқул шуд ҳатман номерои имо ватсаби ман ба равон кунед باقی در پناه خدا باشید تا ویدیوهای آینده. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم